басай ай дилбро мадак буга по дига намековам та ту зебо метовида дигаро ба гуфти худ ранги кино ҳаёт мара ҷудо кард ай ту хела барвақт ту саросема шудӣ надиди бахт ҳаёт ранги кино нест ту нести актриса ма как всегда туқа давай ама писа хапай хапай гап намезана ӯ бевафо медона карда хато хела гапот кардан одамо медона карди хато намефора дига тара бинума дар раҳи бад чизе буда хотират мемонам бо ҳамун сурат мада дар кор нестай мара дар дид нест кард оқибат ҳаёти бад байни мардум номуд бад ты дарум гу гапое ки ты дорӣ маззаи дардан ҳоле чӣ донӣ ма баъди те бардоштум сатта монандат нестай алешка раҳта овозу да пафту номеро да набур ки бо ранги та нестай наёфтама дига шаби борун бо ма пиён пешуд миён чизе ки монда ёд намеша фаромӯш раҳи мо дур шуд ба гузашти вақт чашми ма сирх шуд хунум карах медлини кадр пеши назарам зебидаё шава кияй да барад раҳи дароз мавоинами минус камтар гапо мезана пулс сабр тамом шуд гуфти гапо баъде ты рафти мондак савол и ғами ты кай мешавад тамом сулори на хатиш ғамод ба дарди ты надодак даво чашмои сих дуди гиё ты нарас мара мефорами аҳво ты напирс мара натема да савол ҳами гапо саракадак вайрон бира ба раҳт